گفته‌ای که صنعتکاری رو بس میکنم، یعنی آوازخوانی رو بس کرده و دیگر آواز است که محمد جان رو عزیزبک به شاگردی گرفته است، با شما به قول کانترکت کرده است. اگر پدر ما دبرم نباشه من خما یک نیکتا حس میکنم، برای که امی پدر مرا به امی اجاره آورده که اکای توهیر این قدر رسخود خراجات از کدام حساب است؟ کار مکنه برق از کاری کرده با او فخر مکنه ای عشق فقط کن صوبای. این همه پیشروی ها از کدام حساب؟ بر دوستم بر اصلاح تده بولالی کنه، بر دوستم بر ورگت تده داناولی کنه. شرکت صاف‌سودا доруҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас доруҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. салом бинандаи азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпро. инак боз дида ба дидор расид, бо шумо ҳастам дар барнома. ман Рустам Азимӣ, меҳмони нашри навбатии барномаи овозаву овоза дар кӯча Гапи Тоза ду нафар. муҳаммадҷон, оне ки садояш аллакай тоҷикистонро тасхир кардааст. имрӯз меҳмони барномаи мо ҳамроҳи падараш акои Тоҳир гардиданд. пеш аз ҳама меҳмонони азиз шуморо хушомадед мегӯям ба барнома. тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки тақрибан 7 моҳ пеш меҳмони барномаи мо шуда буданд ва имрӯз бо як занги телефонӣ натавонистанд сухани моро рад созанд. гарчанд серкор буданд, серзаҳмат буданд, вале хоҳиши моро рад накарданд, меҳмони барномаи мо гаштанд. як ҷаҳон ташаккур аз номи подписчикони мо. зинда бош. биёед пеш аз оне ки барномаро шурӯъ мекунем, аввалан таби меҳмононро мепурсем. табатон таб хуш бошад, ҳам суҳбат гарм меояд, ҳам саволҳои ҷавобҳои хуб мешавад. таб хуб аст? настроение чӣ хел? шумо хуб ҳастед? албатта беҳтарин аст. биёед шурӯъ мекунем, суханро дароз намекунем. аввалин саволе ки аз ҷониби мухлисони муҳаммадҷон ба паёма ки мо омаданд мехонам. муҳаммадҷон бо клипҳои рангобарангаш боз азизи дилу дидаи мардум гардидааст. ин ҳама пешравиҳо аз кадом ҳисоб? хай дадамшон клип мекунад, барнома мекунад, прямой эфир мекунем. ами қафои клипом мегарда. дадам мара любое время клип кадисе. шумо чӣ назар доред? албатта рост мегам муҳаммадҷон. рости гап, аз рӯзе ки дар ютуб, сомонаи ютуб кор ва фаъолият дорем, ҳамроҳи муҳаммадҷон, агар гӯям шумо мумкин ки бовар кунед, на шаб хобем, на рӯз, фақат бедорхобӣ. ана ҳар як коре ки мисол барои муҳаммадҷон мекунем, заҳмат мекашем, иншоалло ҳаматон медонем ки ҳар як одаме ки дар сомонаи ютуб кор ва фаъолият мекунад, иншоалло бовар дорам медона ин чиза. мақсад тамоми ҳастимона, тамоми мақсад вақту соатмона барои муҳаммадҷон сарф мекунем ки мақсад клипҳои нағзу рангу баранг пешкаши мухлисош бигардона. мақсад тамоми даводаву рафтуомадмон, меҳнатҳомон барои муҳаммадҷон айрасид. пас мухлисони муҳаммадҷон ҳамарӯза шод мегарданд ки шумо пайваста паи эҷод ҳастед, паи кору фаъолият ҳастед ва таби ишонро бо клипҳои ҷолиб шод месозед. ташаккур мегӯем. биёед саволи дигарро мехонам. саволи дигар чунин омадааст. рост аст ки худи шумо акаи Тоҳир сароянда шудаед ва ҳамроҳи муҳаммадҷон нақшаи дует сароӣ доред? ман рости гап худам боз мегӯм сароянда будум. вақте ки хурдсол будум монанди муҳаммадҷон, чӣ шабнишиниву чӣ мақсад ва ё мешид мактабда бемона мегзашт. рости гап дар бӯстонҳо иштирок мекардум, дар шабнишиниҳои мактаб, мақсад ҳама вақт бемана мегзашт ҳамун шабнишиниву бӯстону ва ёш. ҳамин бо мегӯм ки муҳаммадҷон ҳамин хидмворӣ, мақсад ҳамун хислати хидматгирифтагиай,
иншолло албатта дорем дар ният дорем иншолло ки ҳамроҳи муҳаммадҷон як беҳтарин мақсад суруди дуэт яъне ки клип кунем амро пешкаши мухлисон бикунем. яъне овозаи мо шунида рост аст? бале албатта рост аст. албатта. ташаккур. саволи дигар, овоза аст ки муҳаммадҷонро азизбек ба шогирдӣ гирифтааст, ба шумо ба қавли контракт кардааст, яъне 50/50 маблағ медиҳад? ин масъалае ки азизбек муҳаммадҷонро ба шогирдӣ гирифтааст, не ин дурӯғ аст. мо аз рости гап азизбек ҷураев моро даъват кард, хост ки як клип ҳамроҳи муҳаммадҷон бикунаву як клипи дигар дар канали мо бикуна парти ҳам қадар кор. мо рафтаомад дорем. салом алейкум акай азизбек, қатъи мисол ҳама вақт бародар мемона иншолло ба амри худо. ана хеле 50/50 хеле чизо договор кардагӣ нестем. шумо метавонед як 4 мисрашро замзама кунед то ин ки тамошобини мо ба ёд биёрад ки ин кадом клип буд ки шумо ҳамроҳи азизбек сарои дед? хандакунӣ буда куба. хандакунӣ марҳамат, метавонед 4 мисра гитар замзама? қатъи ҳам албатта. ихтиёр. биё гитар қатъи мехонем шама. марҳамат, мешунавед. خندکونه به خاطر من خبر گیری تو از سال من قهر و غضب نزدکتمون شاید شبی فقط یار من خندکونه به خاطر من خبر گیری تو از سال من قهر و غضب نزدکتمون شاید شبی فقط یار من ناز مکنه بخنده هاش درد دل من ساز مکنه قهر مکنه برقص کاری کرده با او فخر مکنه ای عشقی فقط کن صحبت ای رفتارات برا حلاوت دستای گل خریده بیار فرصت ای دستک نروا ای عشقی فقط کن صحبت ای رفتارات برا حلاوت دستای گل خریده بیار فرصت ای دستک نروا. ташаккур. Садоят ҳеҷгоҳ хаста нагардад додари азиз. Ва бисёр як садои хуб буд, як суруди хуб буд ки мо шунидем. Шунидем ки то ҷое медонем канали шумо рӯз ба рӯз пешрафта истодааст ва хато накунам таги 50,000 ё ин ки аз ин зиёд обуначӣ низ дорад. Шунидем ки шумо бо ин қадар масалан заҳмату меҳнати худ ба наздики хона мехаред, рост аст? иншолло ҳаме мегӯянд ки дар ҳамин дунё ду роҳ да, якиш роҳи каҷа, якиш роҳи мақсад хуб. иншолло мо роҳи хубро пеш гирифтем, ҳамроҳи муҳаммадҷон ҳаракат кардесем. иншолло аз худованд гуфта ки ай шумо ҳаракат ҳайма баракат. иншолло худованд бузург аст, дар ҳар як кори мо шоҳид аст. боварӣ дорам ки худованд ягон бандаша ноумед накарда. иншолло ки мо муҳаммадҷонро иншолло бале чӣ бане муҳаммадҷон ваъда медиҳӣ ки ба падарат хона мехарӣ? албатта. вақте калон мешам меҳнат мекунам ами падарамда хона мехарам. иншолло мо кӯшиш кесам ки то муҳаммадҷон беҳтари мо кӯшиш кесам ки то муҳаммадҷон калон шидана мақсад калон кишид хонаву дара бигирему мошина бигирем бугӯ муҳаммадҷон фарзандам хай худа дӯстпед накарда ина ҳисоби ман ина хонаву дара калид. иншолло ҳам хе меҳнат кардам бигирем як гап мешавад иншолло. беҳтарин нияти нек ними давлат мегӯянд. мо боварӣ кун медонем ки муҳаммадҷон вақте дар бари падараш аст ба ҳама орзуву мақсадҳояш мерасад. саволи дигар чунин аст: агар спонсор маблағи калон дода шумо ва муҳаммадҷонро ба хориҷа даъват созад, онҷо дастгирӣ кунад, санъаташро пеш барад, розӣ мешавед? мо рости гап ҳар касе ки боша фарқ надорад, касе ки боша ҳамин пешкаши мақсад мехоҳад ки ҳам муҳаммадҷон пешравии муҳаммадҷонро мехоҳад, мо албатта тайёрем, сухани вай бародарро рад намекунем. касе боша иншолло бовар дорам ба хотири аъло ҳамин корро кардани чӣ бане. касе ки чӣ сухане кунад ки албатта ба фоидаи маву ба фоидаи мисол худаш боша, мо тайёрем ҳама вақт. муҳаммадҷон, шунидем ки гуфтае ки санъаткориро бас мекунам, яъне овозхониро бас карда ба дигар мақсадан система мегузаред.
рост аст овозхониро бас мекунед? نه ما بست میکنم ناو سرش کردم بگو. ما خودم ناو سرش کردگیم ولی خیلی نمیبرمش همینجوری агар кори сердаромад пайдо шавад ва маблағи зиёд аз дигар соҳа ёбед шумо овозхониро бас намекунед? ما مخلصم کیدر نمیکنم агар шуморо блогер шав гӯянд блогер мешавед? واه беҳтарин ташаккур мегӯем. як саволи дигар, дар як маърака шунидам ки муҳаммадҷонро ба русия барои пешниҳод кардани консерти калон даъват карданд. шумо بله این خیلی راست گفتم بود. یک چند نفر راستی به شهر پیتر زنگ زدن گفتن محمد جان گیرین امکانیتش باشه ما خودمون بلیط میخریم مقصد هم جهت تامین میکنیم شما فقط بیاین ای مسکو هم خیلی سوسه و راستی تیار نبودیم گفتیم که نمیتونیم رفت راستی بخشش خیر روزش میشه وقت ساعتش میشه ان شاء الله میریم یک کم تر کار بار دیگه مون موندگی ان شاء الله نیت داریم اول ازبکستان بریم ازبکستان محمد جان یک 10 سرود دادگیان باید امو را تیار کنه ان شاء الله ام ازبکستان هم 10 سرود کنسرت میتوه با سرودای خودش قطعی جمع بعد امو سرودا ان شاء الله که هم 10 سرودا باید 10 کلیپ یک برادر امو اسپانسری کلان امو ازبکستان پیدا شده ممکنه که مراوزی تماشا کیسه باشه از او رحمت میگم ما هم خیلی شعر بچه‌ای که مثال هر جا فر نداره ازبکستان یا روسیه یک جای باشه نباشه هم خیلی شعر بچه‌ها را دستگیری میکنن خدا برکت آمده یعنی پیشروی‌ها روز به روز ان شاء الله мухлисоро шод мегардонад. بله ташаккури зиёд. овозхон то маблағи калон надошта бошад пеш намеравад. акай тоҳир ин қадар расход хароҷот аз кадом ҳисоб аст? که راستی گپ هر یک چیزی که ما میکنیم در یوتیوب میپرتیم راستی گپ این طرف یوتیوب میگیریم یگان سوم اویلیک با این طرف خیلی هستای برادرایی که کم کم دستگیری کردن خدا برکت چون بده هستای شعر بچه زنگ میزنن چه خدمت کنیم گفتم مقصد یگان دستگیری برای هم کلیپ و پیشروی محمد جان کردن خدا برکت چون بده бо мурури вақт кӯдак калон шавад ҳатман садопардааш иваз мекунад яъне садояш гум мешавад ғафс мешавад. муҳаммадҷон наметарсед ки садоятонро гум мекунед мухлисонатонро аз даст медиҳед? کوشش می‌دارم که امی صدای خودم نگاه بدارم نه که من نمیتونم که خیلی چی بکنم صدا من خیلی ای پیش خدم بگم پیش خودم بگم که صدای من چی میشه و من هم خیلی میشه ایش در دست خداونده یکی به هر حال کوشش میکنه محمد جان که مخلصاش البته. مقصد خفه نکنه آوازی خدا نگاه بداره ها محمد جان муҳаммадҷон дар пеши падарат айб ҳам шавад мепурсам мегӯянд арӯс дорӣ? نه مال ارسوزی میکنم مال من دکم честно? اوه агар фаҳмед ширкати акрамебел истеҳсоли курсиҳоро барои маҷлисгоҳҳо ташкилоту муассисаҳо омода менамояд. танҳо шумо фармоиш диҳед ба шумо ҳатман хизмат мерасонанд. рақамҳо дар рӯи экран. ای агар заказат кунем чӣ? خبی هم دکزا چنک نه аллакай рангу рӯи муҳаммадҷон иваз гардид тарсид дасту пояш ларза фаро гирифт ва аз ин бармеояд ки ин корҳо ҳаст. نه ما بچه سوز ما بچه سوز ташаккур. шумо дар тарбияи муҳаммадҷон сахтгир ҳастед? البته اگر اوزی فرزند وزیره را سخت نگیری ممکن چی کارو را پیش بره انشالله نسبت محمد جان البته که سخت گیرم اگر سخت گیر نمیشتم به این روزا ممکن نمیرسید беҳтарин. саволи дигар чунин аст. муҳаммадҷон агар падарат дар барат набошад зиндагиро бе ӯ чӣ гуна тасаввур мекунед? اگر پدر ما در برم نباشه من خما یک نیکتا حس میکنم برای که امی پدر مرا با امی ایجارا آورده که سرودم امی دادمشون تیار میکنم مالدانی را داد بگی ازیاد که امی سرودم قید دادمشون ازیاد کردگیم امی پدر مرا امی چیز را یاد میته سرودخونی را و قریبی باید ندادمشون مرا گیتار نوازی را کم ترک ولی یاد گرفتگیم یادم داده سه پدر اگر پدرم نباشه من هیچ کایم яъне дастгирӣ насири падар сабаб аст ки шумо пешрафта истодед. البته падар такягоҳи шумо ҳастад. البته من پدرم دوست می‌دارم акай тоҳирҷон агар муҳаммадҷон дар баратон набошад зиндагиро чӣ гуна тасаввур мекунед? خیلی در حیات دارم ندارم و می‌افرزم тамоми меҳру муҳаббатонро ба ҳамин бахшед. مهر و محبت خیلی جایی که هستای سختش میگیرم جنگش میکنم خما میقپم گفتم کو اگر گودک کم تر بخندی بالاشتم بالای سرت میپوید рост جایی هستای خیلی با دوست داریش میکنم خیلی حیات خودش نشان میکرده وقت ساعت قطعی خیلی مقصد از نشینی گودک قطعی پیش بردن در کد بله. خیلی زندگی را پیش بردن در کد خیلی رفت آمده خیلی هم
Onlara Muhammadjonga tavsiya meکنم. мо боварӣ дорем ки муҳаммадҷон тарбияи хуб аз падар омӯхтааст ва ҳеҷ гоҳ падарашро сархам намесозад. албатта. саволи дигарро мехонам. муҳаммадҷон, фақат як хоҳиш. Кани шумо аз уҳдаи шарти мо мебаред ё ин ки не? бо 3 садо метавонед як сурудро замзама кунед? бо садои каме маҳин, бо садои каме баланд, бо садои каме ғафз шумо метавонед як сурудро замзама кунед ва мухлисон баҳо медиҳанд ки шумо дар кадом равни анми садоҳо хубтар сароидед. албатта. аллакадая суруд мо ду намуд садои шуморо шунидем ва севимашро мехоҳем ки ҳамин суруд бошаду каме дигар. ташаккур мегӯем муҳаммадҷон ва тамошобинони азиз худ баҳо мегузоред. ва пас тамошобинони азиз дар комментария менависанд ки бо садои охирон хубтар ду садое ки дар пештар сароид. ва инро танҳо мухлисон баҳо метиҳанд. муҳаммадҷон аҳсан мегӯем барои як садои зебо. ва биёед саволи дигарро мехонам. акаи Тоҳир фақат росташро гӯед. азоб кашидаед? албатта зиндагӣ беазоб мешавад. ман фикр мекунам ки одаме ки азобу машаққатро набина дар зиндагӣ ба қадри одам намераса. рости гап бовар дорам ки иншоалло ба қадри ҳамаи одамо мерасем. иншоалло ки ҳар нафаре ки мешиносем салом алейкум. иншоалло медонам ки мо чӣ хеле инсонем, чӣ хеле рафту омад дорем, чӣ хеле одамгарӣ мо мебояд. мегум ку ҳамин одаме ки машаққат ва азоб дид ба қадри одам мераса, ба қадри падару модар мераса, ба қадри фарзанди падар ва ба қадри он нафарое ки дур аз ватананд, мақсад бародаранд. фарқ нест ки вай хештабор бошад. миллати тоҷики моаи просто дураи ватанай ва он ғарибо саломи хидма мерасонам. бигзор дар кучае бошанд, ҳама вақт ба сари баланд бошанд, дар паноҳи худо бошанд. худованд ёру мададгорашон. муҳаммадҷон, бидуни модар ба воя расидан барояд чӣ гуна зиндагӣ буд? ма бидуни модар будагимда хай азоб кашидам. азоби бисёра дадаи ма кашидагия. яъне шумо хурд будед шуморо ба воя мара расидан? дадамшон калон кадагиай, чӣ кадагиай. ма рӯзеш буда ки хона да дади ма касал будак, мара хирондак пӯшонда. мара дадамшон калонка дашками худаш нахӯрд, мара хиронда. агар ту бемор мешудӣ чӣ? бемор мешидам, мерафт дору меовард. яъне ки тамоми ҳастияшро барои ту сарф мекард. албатта. ташаккур мегӯем. биёед саволи дигарро мегузарем. аввалин суруде ки муҳаммадҷонро байни мардум шиносон кадом суруд буд? аввалин байде ки мара шиносонда ҳамин байди бубахш маро учаҷон будак. ташаккур. саволи дигар чунин аст. назар ба сурудҳои тоҷикӣ шунидем ки сурудҳои хориҷиро хубтар месароед, садоятон низ мерасад ва метавонед баҳри тамошобини мо як суруди хориҷӣ сароед. чӣ русӣ бошад, чӣ ӯзбекӣ бошад ё ин ки чӣ молдавӣ? я ӯзбекӣ бихонам мешавад? беҳтарин, марҳамат. албатта оз як суруди ӯзбекӣ мехонам. bir do'stim bor eslatadi bolalikni, bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz, sog'intirdi
sog'indingmi sog'indingmi bolalikni dostim dostim sog'indingmi sog'indingmi bolalikni bir do'stim bor qarindoshday bo'lib ketgan bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan bir do'stim bor hozir musofirlikda oramizdan yuragimiz yulib ketgan dostim dostim sog'indingmi sog'indingmi bolalikni dostim dostim sog'indingmi sog'indingmi bolalikni Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan xabar olib turarkamu kunlarimdan kuyba izimda chun do'stlari davra naqshi bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan xabar olib turar kamu kunlarimdan tuyba izimda chun do'stlari davra naqshi bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi ташаккур бисёр ҳамсадои хуб буд. Саволи охиринро ба фикрам мехонам. Дар клипҳои Муҳаммадҷон диққати тамошобин бештар ба сценария равон мегардад. Сценариҳои аҷиб бисёр дида мешавад мақсад. Сценария ва интихоби нақшофарандагон дар дасти кист? дасти ман. Чӣ хел интихоб мекунед? Мушкил нест барои пайдо кардан? хай рост гап вақте ки ягон клипа ба навор мегирем пешаки сценарияша менависам фикр ақидама менависам мақсад баъд дар ҳамун клип мақсадам ора истифода мебарем да ми клип да як гап ман мегӯм як гап дадамшон мега аммо ҳамаша якҷо мекунем хел меша беҳтарин. Ва туи маъракаҳо меравад Муҳаммадҷон? албатта меравад. Меравед? Албатта. Навтарсида мехонед? Албатта. Дигар тарс дар вуҷуди шумо дида намешавад? не туё дар Не, живое не. мехона бачам. беҳтарин. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза ва чанд гапи тозае буд ки мо имрӯз аз забони Муҳаммадҷон ва падрачакҳои Тоҳир шунидем. Чӣ гуфтанӣ доред дар охир ба тамошобини азизи мо? хай рости гап дар аввали барнома салома фаромӯш кардем як бори дига мегӯм узр. ассалому алайкум мухлисони канали Меҳробпуро. як ҷон ташаккур мегӯем ки ин қадар шумо канали якай рустамҷонро яъне ки канали Меҳробпуроро ин қадар дастгирӣ мекунед обод карда истодаед ва обод кардани ҳастед ва обод карда истодаед ва гуфтанӣ ҳастем ки дар куҷое бошен ҳама вақт ҳамхел дастгирӣ кунен ҳамхел пешравиҳо иншоалло аз тарафи якай рустамҷон бовар дорум бо оида хубтарош пешкаши шумо мегардонад. шумо чӣ таманно доред? ами канали акай Меҳробпурора подписатсия кунен дастгириш кунен лайка фаромӯш накунен. ҳамчунин канали худи Муҳаммадҷон дар YouTube канал фаъол аст ва метавонед обуна шавед. Тамошобинони азиз, суҳбати гарму самимӣ мо буд дар ана ҳамин толори бисёр ҳам зебо кушод бар ҳаво толори мебели Акрам. Агар шумо мехоҳед барои зебогии ҳусни хонаи худ ё коргоҳи хеш чунин мебелҳои шинаму зеборо дастрасӣ намоед, пас метавонед ба ин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳатман хизмат мерасонанд. Ин буд барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза. Ташаккур тамошобинони азиз. Хайр.